Ассалому алейкум, апа хӯраи азизи меҳрубони ман. Медонем барои чӣ ман компанияи Faberlic беҳад барои чӣ дӯст медорам? Барое ки ҳар як 21 рӯз пас каталоги мо нав мешавад. Каталоги мо просто так нав намешавад. Каталоги мода продуксияҳои нав мебирояд, духиҳои нав мебирояд ва як гала чизҳои даркории нав мебирояд. Барои ҳамин каталоги мо нав мешавад. Инаи новинкаҳои компанияи Faberlic ҳоли ҳеч ка гирифтагӣ нест. Ман якум одамем ки ай компанияи Faberlic новинкаҳоя получат кардам ва мехоҳам барои шумо тавсия диҳам ки шумоям тезтарак закази худтона оформид кунед. Французски духиҳо, ҳам женской, ҳам мужской. Ҳар якташа ман кушодам буша дидам. Бо чӣ хеле ки дар пеши шумо ман ҳуй мекунам, бо ия эҳсосоти дигар дора. Бовар мекунед тамошобино? И буш специально духи барои тирамоҳ. Ҳам хела дидаген специально. Ҳами хел духи хушрӯай бовар мекунед. Ман просто гап надорам. Ира ба забон гуфта намешавад. Гили садбарга дидем дар пеши ман? Чиста бӯи гили садбарг. Аҷоибот. Духи французский ай компанияи Faberlic новинка. И духи мужской. Боз ман мегум то на буш чӣ халияй. Буш свежий, по-мужски. Бовар кунед меги ки мужик дар пеши дистодагиай. Анам хали бу мекунам. Барои шавҳаротон, барои бародаротон обязательно заказ кунед. И духи ами видаш маълуме ки чӣ қадр нежнияй. Нагуфтам чӣ қадр духи нежный, ами барои одамои нежный. Заказ кунед барои фарзандотон, барои худтон истифода баред.